ба Узбекистон Москва рафта мешавад. аба чамарам 300 бошид ҳамин саволро ҷавоб додестам охир. ҳамин авфи муҳоҷирон мешава ё не? дар бораи роҳҳои заминӣ маълумот медодем. Пешакӣ раҳмат. оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ, пас ба шумо софсавдоро тавсия медиҳем. ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая ба софсавдо муроҷиат намоед. доруҳо доставка низ карда мешаванд. рақамҳо дар рӯи экран. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф дорад. бо софсавдо бошед. офиси софсавдо дар Питер ва Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаӣ. чӣ хеле ки шумо дар комментарияҳо зиёд савол медоден оиди мавзӯе ки оё парвозҳо зиёд мешаванд ё ки намешаванд ва мо гуфта будем ки дар ояндаҳои наздик парвозҳоро зиёд кардан мегиранд. хушбахтона имрӯз мо як ахборота дар атрофаш камтар суҳбат мекунем ки ба ҳамин мавзӯъ тааллуқи дорад. яъне Русия шумораи парвозҳоро бо 10 кишвар зиёд мекунад, аз ҷумла бо ҷумҳурии Тоҷикистон. Федератсияи Россия аз 10 июн шумораи парвозҳоро бо 10 кишвар афзоиш медиҳад ки Тоҷикистон низ дар ин рӯйхат ҷо гирифтааст. бисёри нафарҳо савол медоданд ки аз якум парвозҳо маҳкам мешаванд ё ки не. хушбахтона парвозҳо шурӯъ карда аз 10 июн зиёд мешаванду маҳкамшон намекунанд. Федератсияи Россия бо 10 кишваре ки парвозҳоро зиёд мекунад инҳо мебошанд: Юнон, Озарбойҷон, Арманистон, Қатар, Узбекистон, Тоҷикистон, Миср, Беларусия, Олмон ва Сербия. дар ин бора ба хабарнигорон дар ситоди фаврӣ оид ба мубориза ба паҳншавии беморӣ хабар доданд дар ахборотҳои шабакаҳои Федератсияи Россия ва РИА Новости. айни ҳол парвозҳое ки бо ҷумҳурии Тоҷикистон барқарор шудагиянд аз ҷониби Федератсияи Россия бо 2 ширкат мебошад ва ҳар як ширкат дар як ҳафта як парвоз анҷом медиҳад. яъне ки дар як моҳ 8 парвозай бигем хато намекунем, парвозҳое ки доимӣ ва барқарор кардагӣ ҳастанд, ғайр аз парвозҳои чартерӣ. ва хушбахтона ҳамин як парвозое ки дар як ҳафта аст, ҳамира 2 парвозӣ мекунанд. дар як ҳафта 2 рейс мешава аз 10 июн. тамошобинони азиз, ин буд як камтарак маълумот оиди зиёд кардани парвозҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ё ки аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон. ва оиди саволе ки шумо пешниҳод мегардонден, парвозҳо маҳкам мешава ё ки не, як бори дига хотиррасон мекунем ки парвозҳоро ягон намуд нақша кардагӣ нестанд, ягон намуд пешниҳод кардагӣ нестанд, оли барои баста карданшон аз сари нав ва умедвор ҳастем ки боз дар ояндаҳои наздик аз идам парвозҳо зиёд шидан мегирад. Фаррух Ҷонзода нависад: салом ака, дар моҳи дигари яъне моҳи июл билетҳо арзонияш чанд мешуда бошанд? аз шаҳри Душанбе ба шаҳри Москва ҳатман посух гардонед, илтимос. дар бораи моҳи июл ман пешакӣ ягон чӣ гуфта наметавонам, вале мумкин ҳастае ки арзонтар шаванд. Азиатский тигр нависад: ба Узбекистон Москва рафта мешава? Бача миллион бор менависем, ҷавоб наметиҳӣ. Бачамарам 300 бошид ҳамин саволро ҷавоб додестам охир. Те барномаро тамошо ки ба саволу ҷавоб гидӣ. Федератсияи Россия иҷозат додагӣ ҳаст ки ба воситаи давлати сеюм вориди худаш бишай, аз ҷумла Узбекистон. чӣ хеле ки аз Россия шумо билет мегирен через Узбекистон, Тоҷикистон меоен, аз Тоҷикистон ҳам ҳамчунин то ҳатто Узбекистон худаш иҷозат додагӣ ҳастай ба шаҳрвандои тоҷикӣ через Узбекистон ба Россия бираванд. Қандов Таваккал нависад: салом додарҷон, созен, ман аз шумо илтимос мекунам. бародари азиз, ман маҷбур шудам аз шумо илтимос ёрдам кунед. канали шуморо, навори шуморо тамошо мекунам. бародари азиз, чӣ кӯмак кунем ва ягон мушкилӣ дошта бошӣ, агар дар инстаграми мо пешниҳод кам суҳбат мешем. бобои хулиган нависондай, пешай комментарияша хондан як чиз гуфтанием ба ҳамин нафар. ҳазор раҳмат ки дар ҳама видеоҳои ман аҳамият метимам ин комментариҳои видеора. ҳама видеода комментария менависӣ, яъне савол наметиву як сухани хуб дорӣ, ҳам сухана қайд мекунӣ. ҳазор раҳмати калон бародари азиз. номи даиҷа навистагӣ нестае ки номи хатама гирифта сипосгузорима баён кунам. комментарияш ҳамияе ки 100 барави хор нашавӣ, баракат дар касби кори мову шумо. ҳазор раҳмати калон. худованд дар касбу кори шуморам баракат ато кунад.
амриддин маҳмадов нависад: салом алайк ака, дар бораи роҳҳои заминӣ маълумот медонем. пешакӣ раҳмат. дар бораи роҳҳои заминӣ видеои оянда як мавзӯъ алоҳида мекунем, ба шумо мефаҳмонем ҳамаша. ҷаннат нависад: ассалому алайкум акаи Сорбон, дар Москва дар бораи ҳуҷҷатгузорӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳар гуна хабарҳо шуда истодааст. шумо дар бораи ҳамин маълумот диҳед. пешакӣ ба шумо раҳмат. худованди меҳрубон аз ҳамаи мову шумо розӣ бошад. ҳуҷҷатгузорӣ яъне патент кардана дар назар дошта бошӣ ё шахсиятҳое ки ғайриқонунӣ қарор доранд ҳамовора дар назар дошта бошӣ. якум ами қароре ки Россия барои мигрантҳо бировард ва муҳлатшон дод, то 15 июна муҳлат додагӣ буд ки шахсиятҳое ки ғайриқонунӣ қарор доранд ҳама ҳуҷҷатгузориҳошона дуруст кунанд ва шахсиятҳоенам ки агар ҳуҷҷат дошта бошанд ӯво ҳуҷҷатҳошона пешниҳод кунанд барои ба қайд гирифтан. вале дар ин бора агар ягон тағйироти дигар шидагӣ боша, мо кофткоб мекунем, ягон маълумот ҷамъ кардем, ба шумо видео мекунем, мефаҳмонем. бо Шерова Амина нависад: салом, ман ду писари алюменхӯр дорам. ҳар моҳ бояд 150 баробар 300 сомон гирам, аммо як моҳ баъд 200 сомон мегзаронанд. ман метавонам ба ҷои кораш муроҷиат кунам, чунки бепуррагӣ гирам алюмен. ду писарама ҷавобша интизорум ба пуррагӣ. албатта шумо метавонед ки ба ҷои кораш нев мақсад бо тариқи ариза ба суд даъво кунед ва аммо маблағи пурра ситонида шавад. Раҳмон Про нависад: ассалому алайкум сози хубӣ брат, саломатӣ хубай, чӣ ҳол дорӣ? ба пеш ҳамавақт сарбаланд бошӣ. видеои нава интизор. ака, як савол дорам, ҳамира илтимос ҷавоб дем. ман талабаи мактабам, рӯзи 26 Россия мерам. чӣ хел гражданин кунем, мешава ё не сразу? бародари азиз, додари азиз, сразу шаҳрвандии Россияра гирифта наметавонӣ, балки дар уҷа ҳуҷҷатгузорӣ мекунӣ, яъне ариза пешниҳод мекунӣ, интизор мешавӣ, баъдан мумкин тӯли 2 сол ё ки 1 солда соҳиби шаҳрвандии Федератсияи Россия бишавӣ. Акрамҷон Иброҳимов нависад: акаи Сорбон, ба инстаграмтон як нома навистам, хоҳиш мекунам ҷавоб нависед. гап нест бародари азиз, мо назар мекунем, ҳатман ҷавоб мегардонем ва касое ки сари вақт ба саволашон ҷавоб намегиранд, чӣ дар YouTube ё ки чӣ дар Instagram, узр мепурсам, чунки ба мо ҳаррӯза савол беҳад бисёрай. дар YouTube мумкин ҳар рӯз 150-200 та саволай, дар Instagram 10 та 20 та 30 та саволай. ба ҳамин хотир мо сари вақт успед намекунем ки ҷавоб гардонем. Салим Бобоев нависад: ассалому алайкум акаи Сорбон, як савол доштам. оиди газ бояд куҷо муроҷиат кунӣ? нархаш расид ба 5 сомону 50 дирам. ин ҳамин хел меистад ё ҳоло боз боло меравад, арзон намешавад? умедвор ҳастем ки арзон мешавад, чунки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон як дастгирии дигар бигем барои ҳамин шахсиятҳо кард, аз боҷи гумрукӣ озодшон кард. ҳар шахсияте ки сӯзишворӣ ворид мекунад ба ҷумҳурии Тоҷикистон мумкин дар рӯзҳои наздик ё ки моҳҳои оянда арзон шавад. Халилов нависад: салом акаи Сорбон, мехоҳам бихонам, 25 сола ҳастам. бародари азиз, хондан ё ки қабул кардан дар донишгоҳ ҷои синни соли калон ё ки хурд надорад, яъне ками пас аз хатми мактаб ҳар касе ки 20 солаи, 25 солаи ё 30 солаи вай метавонад ки дохил шава ву илм биомӯзад. Я ити нависад: акаи Сорбон, агар падараш доғи судӣ дошта бошад, метавонад писараш ҳамчун роҳбар кор кунад? дар ҳоле ки падар доғи судӣ дорад, фарзанд дар ягон мақомот кор ва фаъолият кардан наметавонад, бо ҳамчун ба ҳайси роҳбарам агар дар назар дошта бошед. Шораҳматов нависад: салом акаи Сорбон, ман як мухлиси худа чанд бор менависам, ҷавоб наметии саволма. мара ба 6 числора аз Санкт Петербург билет гирифтанд. ман метавонам рафта электрони билет? ман оиди ширкати Somon Air чанд боро гуфтагиам ки махсус Somon Air худаш манъ кардагиаи фурӯши чиптаҳора бо тавассути электронӣ ва дигар ширкатҳош имконият ҳастад. вале бо Somon Air боша, агар ман ҳичи гуфта наметавонам ки оё ба анҷом мерасад чиптаи харидорӣ кардаи парвозиш ё ки не. Раҷаб Лайф нависад: салом алайкум, сози хубе ака, ҳатман саволи мара ҷавоб гӯ. шаҳрванди Тоҷикистон аз Туркия ба самти Москва рафта метавонад? илтимос ҷавоб диҳед. пас аз 15 июн. ғам ҷураи ҷонимай нависад: акаҷон салом алайкум, ҳамин саволи мара илтимос ҷавоб диҳед. пешакӣ раҳмат. ҳамин авфи муҳоҷирон мешава ё не? бале, бояд ба наздикии авфи муҳоҷирон шава. дар ин борарам савол аз ҷониби тамошобинон зиёд ба мо равон мекунанд. тасмим гирифтагӣ ҳастанд ва аз Тоҷикистонам ҳамин хел пешниҳодо шудагӣ ҳаст.
вале гуфтагӣ нест дақиқ ки кай мешавад. Раҷабов нависад: салом ака, агар доғи судӣ дошта боша ба хизмати ҳарбӣ рафта метавонад? қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмат ва уҳдадориҳои ҳарбӣ гуфтагие ки яке аз ҳолатҳое ки даъват намекунанд ва яке аз ҳолатҳое ки монеа мешавад барои хизмат рафтан, ин доғи судӣ доштани шаҳрванд мебошад. Ҷаббор Абдуллоев навистай: бале акаи Сорбон ба мисли як хел канало пеш аз ахборот асар кардан як савол аз моддаҳои конститутсия ва кодексҳо битен. Баъд кадом нафаре ки якум дар комментария ҷавоби дуруст метиҳад, қабул пешакӣ ҳазор раҳмат. Гап нест бародари азиз, ман як бори дигар хотиррасон мекунам ки ҳар касе ки розӣ боша ба ҳамин сухан ки ман савол битам ҷавоб битан, фикротона дар комментария бинависонен ва ман савол метавам хеле мекунем ки ҳар касе ки ба ҳамун савол ҷавоби дуруст дод агар дар комментария ва чихе шумо мефаҳмем ки ӯ дуруста ё нодуруст, ман дар ҳамун комментария як дилак мемонам. Ҳамун дилак мондани ман маънои амура дорад ки савола дуруст ҷавоб додагиай. ба ҳамин хотир ҳамин чиза аҳамият битен, ҳамин хел мекунем бародаро. Мир нависай: аблава тамом шуд ё ки не? 27 да аллакай фармонаш биромада буд, ман видео кардагӣ ҳастам будро ҳамун видеоро тамошо кар бо ҳамаша мефаҳмӣ. Санавбар Холиқова навистай: дору барои харобшавӣ дар кор. Рақамҳои ҳамун ширкат ҳастай, дар реклама занг бизанен, бо аз номи мо гап занен, скидка дора ҳамунҷа барои фарбешавӣ ва барои харобшавӣ умуман доруҳои нағз дорад. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. Дар канали мо обуна шидана фаромӯш накунед. Худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад. То барномаҳои дигар.